Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бародарони қандум, ҷавонои муҳтарам, навасаҳо ва ҳавасакои қанди бобош, зиндаву сарбуланд бошед. Имрӯз бениҳоят вақтам хушай. Ҳамин хел вақтам хушай ки барои чӣ? Барои барф боридааст. Барф. Чунон ҳам барф задааст, чунон ҳам хирсанд ҳастам ки барои чӣ хирсанд ҳастам? Барои ки деҳқон ҳастам. Барои ки деҳқон ҳастам, барои ки барфа дӯст медорам. Чандин вақт буд хел барф намезад. Барфа дӯст медорам, барои ки вақте ки барф мезанад, ин барф як муъҷизаи худовандӣ аст ки заминҳо сероб мешаванд, кӯҳҳо сероб мешаванд, дайраҳо сероб мешаванд. Барои ҳамин барф як муъҷизаи худовандӣ аст ва чӣ қадар кӯдакҳо, чӣ қадар навасаҳои қанди ман барфа нағз мебинанд. Аз ҷумла ман худам қиссаҳо дорам дар бораи ин барфҳо, дар бораи яхнолакбозӣ, чуртунакбозӣ мегуфтем мо дар қалъа. Дар паси қалъа чуртунакбозӣ мекардем вақте ки ёш будем, мо мерафтем. Даврои пеш чӣ хеле буд ки барф бисёр мезад, 50-60 сантиметр мезад. Хел барфҳо мезад. Моҳш қатӣ барфҳо ов намешиданд. Моҳш қатӣ. Барои чӣ ёддоштҳо дорем ки мерафтем, барои ки тори қалъа мерафтем, чуртунакбозӣ мекардем. Ҳар рӯз мерафтем, бачаҳо ғавғо мекарданд. Як ҳамин хел боло қалъа, ҳамин хел ҷое ки ҳамон чуртунакбозӣ мекардем ки мешидем. Хай дар рои қиссаҳо зиёд ай, баланд бисёр ай. Барф мефоромам, барфа мефоромам. Барфа мефорам. Бовар ки ин барф як муъҷизаи худовандӣ аст. Мехоҳам ки бо кӯдак шаваму бо барфбозӣ кунам. Аммо ҳайҳот, миҷа заданда умри мо ва шумо мегузарад бародарон. Миҷа заданда. Барои ҳамин биё як гапи хуш гап занем. Мо ҳам ғанимат ҳастем. Мо ҳам интизор ҳастем. Шумо акӯ маро маълумат мекунед. Бародарони қандам, саҳар ман рафтам сешанбе бозор, як наворе кардам, уҷода як кам навор кардам. Наворам дар канали дуюми қанди бобо ҳаст. Ин баъд аз уҷо омадем, соат 12 буд, ман тайёрӣ дидам, хестам нигоҳ кардам ки барф задааст. То рафта пешина хондум, хеста омадам, барф аллакай барф уже 5-6 сантиметр задай барф. Чӣ қадар вақти хушай. Барои ҳамин бародаро, ҳар фасл ба худаш зебандаай. ҳар фасл ба худаш зебандаай. ҳамин умри ҷавонӣ ба худаш зебандаай. синни соли кӯдакӣ ба худаш зебандаай. синни соли мусфедӣ ба худаш зебандаай. шумо мегӯед ки бобо рост гуфтӣ, ба ту зебанда ки кунҷи масҷид фақат намоз бихон. намоз мехонем, дар масҷид ягон кас намемонад. куҷо бурем бо мебиёем. шумо маълумат мекунед, баъзе бародаро мегӯям ки дарахти павлония чӣ корш кунам ҳозир? Кирмакор оли бурам нишонатон, чӣ корш кунам оли? Оли ҳама хобанд. хай гап мезанем, хай суханҳо мегӯем. хай ай саргузаштаҳомо нақл мекунем. имрӯз вақти ман хушай. ҳар чизе ки мегӯем шумо нисбати барое ки шумо гап мезанед, ай ҳар боро ман гап мезанам. Ахбори озодии ахборода тамом шуда шумо эрод намегиред. чӣ омада эрод мегиред? ай ҳамин 10 минут 8 минуте ки ман ба шумо сухан мегӯм, ақаллан як сухани маро шумо қабул надоред ки дар чилкакотун қадим менависед комментарӣ. Як сухан, як ҷумлаи ман нахӯ шумода маъқул набошад. зиёда аз 100 видео кардам, ягон видеои ман шумода маъқул набошад. барое ки шумо намедонам чӣ бигӯм шуморо. ман барои шумо ҳамин мегӯм ки вақте ки кордор ҳастед, бобои худтонда кордор шунам, ҷавонои номуҳтарам. ман инро барои ин ролика барои ҳамон хотир мекунем ки ба ҳамон одамое ки мара мехоҳанд тамошо кунанд, мара мехоҳанд гӯш кунанд, ман барои ҳамо сухан мегӯм. шумода ки намефорад, умуман сухан ҳайфа шумода. барои ҳамин бародаро, хай чӣ гуфтани ҳастам? вақтам хушай. барои барф, ин хеле барфа бин. ҳозир ба ай бародар Матин, намедонам Матин дар гиҷо бо ау сар мекунем. ман ҳамаша гап мезанам. шумо як мисраи мара бифаҳмед басай. Матин меравад дар сафеддарай, дар сафед ҷои лижаронӣ, сафеддара мегӯянд, чӣ мегӯянд? Дар уҷа меравад видео мекунад, дар гиҷо видео мекунад, барфа ҳам хел пур. На барф модома, ман ака қади барфҳо ғанталак мезанам.
лухшунак чуртунак мекунам қати барфо ака қати шумо бозӣ мекунам. Ман ҳамин хел бобо ҳастам. Ман да ҳамаи бора га мезанам. Бародарони қандум бисёр вақтим хушай мефорам ки и барфора ку мефорам анам хел барфбозӣ кунам анам хел барфбозӣ кунам анам хел барфбозӣ кунам. Бародаро ман чӣ мехоҳам? биё дӯстӣ кунем, биё бародарӣ кунем, биё ҳамдигар фаҳмӣ кунем, биё ҳамдигаримонро пас назанем. Ман инам иҷода соатиш қати га мезанам. Ман таги барф да сармалиж мекунам. тоқи модам сармалиж мекунам га мезанам. шумо чӯай хелен? Шумо савол бутен, ман ҷавоб бутам шумо да. Ман қиссаҳо нақл кунам. Ман ҳам хай ки шумо мара сари мара вайрон мекунед ки қиссаҳо мондаест, қиссаҳо мондаест ки вай ман дилм пурай. шумо фақат биран охи намозам мехонем, ҳамаи корро мего суханам кардан дар кор ку. барои ҳамин ҷавонои муҳтарам қадри пиронро бидонед ки шуморам дуо бутен ки ба пирӣ бирасен. вазифаи пир, вазифаи одами рӯзгордида насиҳат карданай, як қисса карданай, як шунавонданай. бародаро бисёр вақтам хушаи рӯз ма ба деҳқоно барори кор, деҳқонои лалми деҳқтори шаҳри тузо ҷое ки бороно кам мешавад, адиро кам мешавад, каб борон мешавад ку борон кам мешавад. вақте ки барф зиёд ки омад ҳосило фаровон мешавад, чарогоҳҳо ҳамаш алаф сабз мешаванд, дар тамоми ҷо алаф сабз, файзу баракат зиёд мешавад. ман ҳечи бугам охи ин файзу баракати тоҷикистони азизу сарбуланд май мо бисёр вақтҳомо хушай. барои ин бародаро биё дӯстӣ кунем, бародарӣ кунем, ҳамдигар фаҳмӣ кунем, тоҷикистони азизама муаррифӣ кунем. чӣ гуфта? гуфтаниҳо бисёр дорам. барои ҳамин хоб як ролики дига ҳастай, ролики нарху навои ресторани бурак. ҳавай ролика ман фуромӯш кардам напартум дига, оли ваям иншоалло мепартоем. чӣ хел нарху навои дар ресторани бурак ҳамуро ба шами шумо иншоалло мерасонам, мепартом ба шумо тамошо кунем. хоб бародаро барои зимистон ки барфо хеле мехоҳем ки зиёду зиёдтар шаваду файзу баракат зиёд шаваду хоб ҳосило фаровон шаваду деҳқоно баракат заминҳои деҳқоно пурфайзу пурбаракат шаваду худои меҳрубон хоҳони он ҳастем ки ҳамамон вақтҳомон хуш, ҳамамон димоғомон чоқ, ҳамамон дӯстиву бародарӣ, акагиву додарӣ, ҳамсоягӣ ба ҳамсояҳо, ба бародаро, ба апаву хоҳару акаву додаро бояд дӯсту бародар бошен. ман мехоҳам ки дар бораи бародаро як лоиқи бозор як сухане гуфтай, як шеъре гуфтай, ҳамуро чӣ қадар мехоҳам гаштаву баргашта гӯш кунам. ман вая гуфтам ки як бори дига навор ки мада партво ман ҳавая гӯш кунам, хотиррасон кунам ки ҳамиша як бародар аз панҷакент, аз панҷруд, зодгоҳи абу абдулло рудакӣ дар ҳамуҷа ба ман сухан гуфт. афсус ки ватсапша наёфтам, ман наёфтам, хайб кофтам наёфтам. бисёр суханои хуб гуфт. суханош ҳамаш ба шеърай, шеър қати сухан гуфт. аввал сухан кард гуфт бобо агар оби чашми туи хел рехтаест гуфт. ман магарам қати сухан накунам. чунон ҳам сухан кардем, қариб 1 соат ҳам набошад, камтар ё зиёдтар сухан кардем. интернету хай вай шуд, мавҷо камтар вайрон шуд, ҳам хел монд. чунон ҳам дар бораи модар, дар бораи ватан, дар бораи бародар, дар бораи қадри қимати ҳамдигар вай номша гуфт. ман номаш ай хиёлам биромад. хоҳиш мекунам номта ватсапда бинавис, ҳарфо қати бинавис, гап қати гумуш кардам намедонам, ҳарфо қати бинавис. аҳсан ба ин шермарди ватан мегӯм ки сухану шеърай. гуфт бобо агар оби чишми ту ҳам хел рафтан гира, ман дига сухан намекунам. дар бораи фақат модар гап зад ки рӯзҳое ки ман ай модар таваллуд шудаму чанд солае будам, 3 сола будам ё 4 сола будам, худо медонад. қиссаҳо нақл мекунам, ай ҳамун давра нақл мекунам то ин даврара. алҳамдулиллоҳ модари ман, падари ман зиндаву саломат ҳастай. мо бо барои қисса ҳамаш дарси зиндагиай, ҳамаш дарси зиндагиай. ӯ дарсҳои зиндагие ки мо гузарондем бояд ба саҳми шумо бояд бирасонам ки шумо дарс бигирен, дарс бомӯзен.
تو عصر 19 و عصر 2021 نگو برادری قند من. تو معلومات نکی ما عصر گذشته ایم عصر کنه ایم. مگر ابو علی ابن سینا کدام عصر در زندگی میکرد؟ مگر رودکی، عمر خیام، سامانی معلومات میکنین. عصر همو عصرای، عقل همو عقلای. فقط کار فرموده نکن. بیاره که شما را رشته سخن دراز نمیکنم. باز هم برای دهقانا این برفا را، این گنج به عدد گنج، این گنج به بها را با شما خداوند عطا کرده. ایشان با امر خدا فیض و برکت امسال زیادتر می شود. امید داریم برفا بسیارتر شود، حاصلمون فراوان شود، زنده و سربلند باشید برادران قندم. برف نغز میبینم، برف نغز میبینم، باور که نمیفورم تمام یاد برف باشه، فیض و برکت باشه. زنده و سربلند باشید برادران قند.